روز 21 август дар музоядаи Бристоли Шарқии Англия айнаки пешвои мубориза барои истиқлоли Ҳиндустон Маҳатма Ганди ба маблағи 260 000 фунт стерлинг ё худ беш аз 340 000 доллар ба фурӯш рафт. ба қавли корманди музояда Эндрю Стоу, айнак аз сим сохта шуда 100 сол пеш ба амаки тоҷири имрӯзаи он тақдим шуда буд ва дар давоми 100 сол касе дар ин хонавода фикр намекард ки айнак арзише дорад. вақте ман бори аввал бо соҳиби айнак суҳбат кардам, ӯ гуфт агар ин чиз арзише надошта бошад онро партоед. Стоу тахмин мекард ки айнак аз 10 то 20 000 фунт стерлинг ба фурӯш меравад. ӯ мегӯяд музоядаи айнак тӯли 24 соат дар интернет давом кард ва харидорони зиёде аз гӯшаҳои гуногуни олам барои дарёфти он талош карданд. билохира дар суҳбати телефонӣ бо Стоу, як довталаби амрикоӣ нархи баландтаринро пешниҳод намудааст. Ганди соли 1869 ба дунё омада, дар давоми ҳаёташ аз идеяи муқовимати осоиштаи бидуни хушунат пуштибонӣ кардааст. маҳз ҳамин афкор дар муборизаи Ҳиндустон барои соҳибистиқлолӣ нақши калидӣ дошт. зодрӯзи Ганди 2 октябр ҳамчун рӯзи байналмилалии муқовимати бидуни хушунат ҷашн гирифта мешавад. бисёриҳо Гандиро падари миллати ҳиндӣ меноманд. ӯ ҳамагӣ чанд моҳ пас аз раҳоии Ҳиндустон аз ҳукми Британия дар таърихи 30 январи соли 1948 аз тарафи як ифротии ҳинду ба қатл расид.